Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Баъдро Opel Astra аст ки соли бароишаш 2000 сол аст. Сидишориш бензин, газ, ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 6 литри простой. Коробкаш механик аст ки мошин мека дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. Мошин мека гази евро 4 дорад, 4 таблонаи пачка, 4 та диска, 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер, танировкаш ам мекад, ақибаш 1 сола ҳаст. сирокаш мошинча чотка тоза, магнитофонамаш 100% оригинал кор мекунад. Мошин мекад беҳади ба тоза. Мошин дар шаҳри Кулоб айни ҳол нархаш 39000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем. Мега дар назди капоти мошин беҳуда занг назана, мега ба телефон савдо намешавад. кадоме ки мехарад дар назди капоти мошин бардорон. Маълумот кадомтон агар харидор бошад, рақамҳошон ҳастанд, метавонед ки пурра маълумота аз ҳамин рақамҳо гирем бардорон. шумо агар ҳам хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, маълумот қадди сураттош дар номери имо ба саб рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек, соли бароишаш 1996 сол аст. хосисиёташ бензин, газ, ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 6 литри простой. коробкаш механик аст. мошин мека дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4 таблонаи 80%, салон тоза, 4 та калпакҳои худаш, радной краска, магнитофон, салон тоза, ҳамаш 100% мека бе ягон расход. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 27000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега соҳибшон мошин мека дар ҳамин сентри Душанбе. дӯстон, кадомтон агар мехоҳед рақамҳошон ҳастанд, мошинча тенҷа метавонед ки бештар маълумота гиред. фақат аз шумо хоҳиш мемонад ки лайкотона монда дар ки видеонавори моро имконат бошад силкаша дар имо васабтон подлиса кунед. ба шумо чӣ мошине ки дар кора дар комментари нависед ки чӣ хел мошинҳо. мо албатта дар видеои оянда мошинҳои гуфтагии шуморо пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириятон. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи седан, соли бароишаш 1994 сол аст. хосисиёташ бензин, газ, ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 6 литри простой. коробкаш механик аст ки мошина мега ҳолаташ беҳтарин аст, 100%, 4 та диска, 4 таблонаи 60%, салон тоза, люк дорад, магнитофон ҳамаш радио мега, номерош транзит аст. мошин 100% мека бештар маълумот телефон карди фақат барои одамоне ки мошинхари ҳақиқӣ бошанд. мошин дар Душанбе дӯстон нархаш 22000 сомония ки бозам арзон ва муомила мекунем. мега 22000 сомонӣ яъне ки дар назди капотшам арзон мекунем. мега сирошона сум дар кора, мега барои чизи шахсӣ мега сум дар кора сирошона арзонтар мефурӯшад мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар хеле мошин дар кор бошад, марамат метавонед дигар маълумота аз соҳиби мошин гиред. фақат лайкотонро монда нагиред, барои ки лайкотон беҳад дӯстон азиз сил шудагиа лайкотонро монда нагиред, дарек надоред. кадоме ки мошин харед нависад чӣ хел мошин дар кора, мо албатта пешкашон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ВАЗ 2106 молодёжный аст ки соли бароишаш 1988 сол аст. бензин, газ, ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 4 литр мега соҳибшон. радной краска ҳам сиёҳ аст. коробка механик аст. мошин мега ҳама чизои радной мега ҳамаш кор мекунад. мега сирошна мега, расия мера, мега пул дар кора. тоқа вариантҳои сумкати мега алиш намешавад. тоқа сум мега, расия мера. мошин дар шаҳри Хисор баъдро нархаш 8000 сомония ки кадомитон мехаре бо қалтишор маслиҳат мекунед. мега сирошта мега, яъне ки сум дар кора, расия мерем. 4 диска дорад, 4 таблонаи 50%, магнитофон, саломшам нормал. мошин мега полни ход молодёжный кадом мега барои худам неки расия мера мега мефурӯшум. ядо баъдоре ки ҳам халили ВАЗ 2106 молодёжный писада ина сиёша, ина ба шумо пешкаш вариантҳои хуб аст. метавонед ки дар рақамҳошон занг занед, бештар маълумот чагиред. сирошта мега сум дар кора, марамат занг занед.
Мошини фуруши навбати сабардон бояд тайгааса ВАЗ 2106 молодежни соли барои 1989 сола ки бензини холия мега соҳибшон газ надорад. Абиё моторош 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мега 4 та балонои мега 70%, яъне ки тоза 4 та диска, салонш тоза, радной краска мега мошин беҳади бад тоза ки мега мошини дастии хучонае. Салоншам тозае ки магнитофон ҳамаш кор мекунад, мошина мегад, яъне ки тоза нигоҳ карда мегад соҳибшон сарош намегад мефурӯшем. Бо нархи 12000 сомонӣ ки бозам арзон ва муомила мекунад мегад дар назди капоти мошин дар Душанбе қарор дорад. бардорон кадоме ки шумо агар харидор бошед, аниқ харидор бошед, метавонед ки дар рақамҳо поёмуда занг занед, бештар маълумот гиред. Фақат аз шумо хоҳиш мекунам ки лайкотон мондаги лайкотон беҳади бад силс шид агар бардорон ва имконият дошта бошед видеонаворро силкаша дар WhatsApp имото полиса кунед, бо беҳтарин мешавад. дӯстони азиз, фақат шумо дастгирӣ кунед, мошино гуфтаги шуморо мо албатта мемонем. раҳмат барои дастгиритон. мошини фуруши навбати сабардор Toyota Corolla аст ки соли барои 2008 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Абиё мотораш 6 литри простой мега, коробкаш механика аст ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 70%, салон доза, электропакет, консоли радной краска хел серебриста. мошин мега ҳолаташ нағза хай бо хун аниқ қадам мегирен. мошин дар ноҳияи Дангара қарор дорад. нархаш 65000 сомон, ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. фақат одамони харидор бошанд мегад, яъне ки муомила мекунем сарош. нархаш дӯстон азиз 65000 сомон, яъне ки нархаш арзон, яъне ки аз дигар мошино бо фарқият дорад. барои дигар маълумот проша аз рақамҳо поёмда гирен. шумо агар ҳамхали мошинҳои фурӯшӣ, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки маълумот пураша қатъи суратош дар номери имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фуруши навбати сабардорон ВАЗ 21099 ҳаст ки молодежни соли барои 2004 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 6 литри простой, коробка механика аст, мега мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. нашуд танировкаш ягон чӣ гуфтагӣ нест, яъне ки дигар ҷош ҳама ҷош 100% мега 4 та балонои, яъне ки 60%, салон тоза, магнитофон, радной краска, яъне ки мошин мегад 100% мега сарош мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 13500 сомон, ки бозам мегад савдо ва муомила мекунем мега ҳамин соҳиби мошин бардорон. ва кадоми шумо агар маъқул аст агар харидани бошед, рақамҳошон дар поини видео аст, метавонед ки занг зан маълумоти пураша аз соҳиби худашон гиред. маърамат занг занед. мошини фуруши навбати сабардорон чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед Daewoo ласити ки соли барои 2008 сола мега соҳибшон. сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 6 литри простой, коробка механика аст, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 60%, ҳолати мошин 100% мега, электропакет, консоли ҳамаш 100%. хай бо як борга аниқ қада мегирем. мошин мега ҳолаташ беҳтарин аст. мошин дар шаҳри Душанбе аст ки нархаш 30000 сомон, ки нашуд арзон кардан ягон чӣ гуфтагӣ нест. ҳисоб шуд ки арзонша ягон чӣ нагуфтиям ба мо, яъне ки агар шумо харидор ки бошед, метавонед ки занг занед, як бори дигар қайтишон гап заред, маслиҳат кунед, сарош мега сум дар кора. свети радной хеле сафеда, маърамат занг занед. мошини фуруши навбати сабардорон бояд тайдига аст ВАЗ 2106 молодежни соли барои 2004 сола мега соҳибшон. хоб сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст, мошин мега ҳолаташ беҳтарин, 4 та балонои 60%, салон тоза, дискои худ радной, магнитофон ҳамаш, яъне ки олия мега. дигар маълумот нест бардорон. хай кадом мошине ки маълумот надорад бардор, худтон бо аниқ қадам мегиред, яъне ки аз шумо хоҳиш ки фақат одамони харидор занг зананд. бисёршон мега ки бисёри бад занг назананд, мега аз мо ҳамин хел хоҳиш кардага ҳастанд. фақат одамони харидор метавонед ки маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. мошин 15000 сомон, ки бозам савдо мешавад, дар ноҳияи ғончӣ қарор дорад. метавонед ки занг занед, бигар маълумоти пураша аз соҳибашон гирем. мошини фуруши навбати сабардорон ВАЗ 21015 ҳаст ки полни худ молодежни соли барои 2004 сола ки сӯзишвориш бензини холия аст. абиё мотораш 5 литри, коробкаш механика аст, мошин мега ҳолаташ беҳтарин аст. мошин 4 та диска, 4 та балонои пачка, 1 сола ҳуҷҷат, 6 моҳи дига танировка, губкават кардаги аст, самбуфер, музика. коробкаш мега беҳтарин, мошин мега ягон расход надорад, фақат мегирӣ мегад мисол ҳай мекунем.
ягон мошин ам бошад мегӯяд тиям мегӯяд болоиш сум алишам мекунем, мегӯяд мошини сосад бошад болоиш сумта мегӯяд алишам мекунем. Мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 27000 сомоне ки бозам савдо ва муомила мекунем. Мегӯяд дар назди капоти мошин раднои краска мегӯяд мошин мегӯяд тоза аст, яъне ки ягон расход надора, фақат мегири ай мекунӣ. ба кадоми шумо агар ин мошин маъқул аст маромад метавонед ки бештар маълумот шагирем. Шумо агар хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед хоҳед реклама дамона дар номери имо ватсап рой кунед, рекламада мемонед. мошини фурӯши навбатии саҳиббардорон ваз 2107 молодёжни аст ки полни худ молодёжни соли бароишаш 2003 сола ки судишвариш бензини холӣ аст. Абиё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 баллонои 70% мегӯяд салоншам тоза, магнитофон дорад мегӯяд, яъне ки коробкаш 5 тага. мошин мегӯяд учёт мегӯяд снимат кардаги мошина мегӯяд, яъне ки срочно мегӯяд ки ҷое мере мегӯяд Россия, ки ҷое мегӯяд сум дар кораи мошина мефурӯшем. раднои краскаш сафед аст бардорон. мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. нархаш 9500 сомония ки бо ҳамира мегӯяд дар назди капоти мошин бо арзон ва муомила мекунем, мегӯяд ба мо мегӯяд срочно сум дар курай. ба кадоми шумо агар хеле ваз 2107 маъқул аст дӯстони азиз, яъне ки арзон карда метиҳанд, метавонед ки маълумоти пурраша аз ами рақамошон гирен. бозам як бор агар такрор ша бардорон, агар ки шумо хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мағоза чизе ки набошад, метавонед маълумотҳои пурраша нависта қатъи суратҳои амон хона мошинто дар номери имо ватсап рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. ин буд ки 11 мошини фурӯши мо пешкаш кардем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои боздид.